Салому алейкум. Ина бародаро, багаже ки ручное ки ранги багажа ина. Соат яги шавай, соат яги шавай буги. Ои ранги багаж гирифтаги, бародарҷон. Нигоҳ кунед, дар видеомон гуфтагӣ нестем ки руч не фаҳмидам, дар видеомон гуфтагӣ нестем, бародарҷон, ки ручноитона майда бигирем. Охи ҳамо оҳане ки дар пеши стойка регистратсия, бародар, съёмка кардагӣ мондагием, ки ҳамин дар ҷо шава, акаҷон, ҳамира тамошо кардагӣ нестем. Не фаҳмидум, чуба ба ҳамо оҳанда ҳамунҷа да, акаҷон, мега ки ҳамин оҳанда ҷо шава, мега, тамом, бигзарем, бирем. Ҳамо оҳанда ҷош накардин, ака? Не, охи, акаҷон, фаҳмидум, не фаҳмидум, акаҷон, ҳамо оҳанда ҷош кардем шумо? Ролабай, бародар. Не, 10 кило ай. Мо ҳамаи видеомонда мегӯем, ки 10 кило мумкинай ҳаракат кунем, майда боша. 10 кило мумкинай ҳаракат кунем, майда боша. Охай, баъд дар ҳамо оҳан ҷо шида ка, ҳамо оҳане ки дар ҳамо пеши стойка регистратсия буд, ҷо шида, каҷон. Не, охи, акаҷон, қонуни авиакомпания, ака, қонуни авиакомпания ки 10 кило ручной, лекин дар ҳамо оҳан ҷо шава. Ҳамин видеома тамошо кардагӣ нестен, ака? Не, охи, акаҷонум, мисол, ҳами бигем, и қакай ҳамо оҳан дар ҷо мешид, ай шумо штраф намегирифтан 3500 рубл. Ҳамин рӯзам бо видео партофтагим, гуфтагим, ака. Хоб, майлиш, майли. Охи, акаҷонум, бортон зиёд боша, мо фаҳмондагием ҳамаша, мо виноватем, ака. Акаҷонум, дар ҳолате ки шуморо гардонанд, дар ҳолате ки рейстон отменить шавад, ёшда ман ҷавоб мегӯм. Мисол, шумо дидем, ки ҳамин вақт мода проблема шава, ягон пассажир ягон чӣ бига, ҳозир причина ай шумо шидаги, бортона зиёд гир. Акаҷонум, агар не, нигоҳ ка, акаҷонум, дар любой ҳолате ки мо виноват бошем, восстановить мекунем. Медонем, ки причина ай мо шидагай. Билета, акаҷон, любой ҷода пирс, уном компания худаш бира, нархи худаш гирифтагем. Бо ман як бор хатогӣ кардагием, дигар число роӣ кардагием, 4000 сӯхтагием. О, багаж шумо зиёд бигирем, ма пул биспорум. Не, акаҷон, не. Хоб, майлиш.